Ина ҷураи бачаи ака аҳком чӣ гап эҷа? Ку гап за ака аҳком? Ама Расел бурд. Ин аҷрот лави ғор ай ғор. Сини хони Назурло ина. Раи сини калбаса ина полни ов шушт амара. Ина сел. Сел умайса сел. Е бача. Чӣ гап эҷа? Чӣ гапай? О, иншоалло ки абиём сар мешава. Во. Боз ба ин эҷара як як чӣ кунам. Ова бине, ина ова. Ина ова нигаҳ кунед. Копрук мопрук ҳамара бурд. Ина замини пахта ина, ина сел, сел меган, ина сел. Оҳ, ина девол мевол не, эшои Назурло шапаш дес ина. Ина, ина замини Назурло, ина карчка парчка жай сарш мунд. Ина, не замини рай вагон шуда то ним ша при ова. Продуктҳои ида бурдак ина ова, пул рӯек небу. Ина, ҳама ризқ рӯзӣ рафт. Аки дуо куне ҷура, дуо куне ки иҷа чӣ гап мешавад, худованд худаш. Ина ова нигаҳ кун, ба номи Аллоҳ ранги қумсангин ов рафта исосе ё. Боз ина митаку аз ҳавхоз гузашт рафта иса. Рӯ мегӯ. Афзо коприка гузашта рафта иса. Ё бана брат. Туба кун. Сел, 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 сел. Сел, сел ина. Здесь сели серьезно айна. Но коприк рафт ҳама ина у пара синчи. Сини хони аз ҳама рафт. Худованд худаш чӣ гап мешавад.